дар саросари дунё духтарони қашангу зебо хеле зиёд буда, аксари онҳо ба воситаи рангу оро шаклашонро зиннат медиҳанд. чихеле ки мегӯянд ҳар як духтар барои худаш хубу зебост. мо низ мехоҳем 10 духтари зеботарини соли 2013-ро ки дар маҷаллаи Glamour-и амрикоӣ мунташир шудааст бароятон пешкаш бисозем. ба андешаи масъулони маҷаллаи номбаршуда духтари зеботарини соли 2013 Шарлиз Терон мебошад. ӯ дар синни 37 солагиаш он чиро ки мехост ба даст овард. Шарли Терон ҳунарпеша буда, айни замон барои зебо буданаш ӯро аксари коргардонҳо барои реклама ва филмофарӣ даъват мекунанд. думин зебосанам рақоса буда дар амрикои лотинӣ ба сар мебарад. ин зебосанам клуби шахсӣ дорад ва пули ба даст овардаро ба ятимхона ва ҷойҳои бепарасторон мебахшад. дар соли 2013 савмин зани зеботарини ҷаҳон Анҷелина Аҷоли дониста шудааст. на танҳо мардҳо зебоии ӯро мехоҳанд, балки занҳо низ шефтаи чунин зебоиянд ва ба ӯ тақлид мекунанд. ин зан дар оилаи ҳунарманд ба дунё омада, алҳол ситора дар олами муд ҳисобида мешавад. ӯ то ба имрӯз дар якчанд филмҳо низ нақшофарӣ намудааст. робин Риана Фенти, чорумин зани зебосанами ҷаҳон шинохта шуда, алҳол сарояндаи машҳури Аврупо низ ҳисобида мешавад. ӯ то ба имрӯз ба якчанд ҷоизаҳо мушарраф шудааст. зебосанами панҷуми ҷаҳон ҳунарпеша Алба мебошад, ки ҳанӯз аз синни 13 солагиаш ба офаридани филм машғул шудааст. то ба имрӯз соҳиби даҳҳо ҷоиза низ гардидааст. шашумин зебосанами ҷаҳон низ ҳунарпеша буда, соҳиби ҷоизаи Оскар мебошад. ӯ оиладор буда, соҳиби як духтарча мебошад. дар зинаи ҳафтумин зебосанами ҷаҳон дар соли 2013 Меган Фокс қарор дорад. ин зан низ то ба имрӯз дар якчанд филмҳо ширкати фаъолона вардида, ҳамчун зани паричеҳра шинохта шудааст. Виктория Секрет ҳамчун ҳаштумин зани қашанги ҷаҳон шинохта шуда, ҳанӯз аз соли 2001 ба сабти филм машҳур шуда буд. алҳол ӯро бисёри шахсон ҳамчун фаришта унвон мекунанд. нуҳумин зани зебосанами соли 2013 низ ҳунарпеша буда, аз синни 10 солагиаш дар филмҳо ширкат вардидааст. дар соли 2012 ӯ ҳамчун ситора бо номи Алес Лави шинохта шудааст. ҳамчунин бо ҷоизаҳои зиёде низ сарфароз аст. сарояндаи машҳури манотиқи Аврупо Беонсе, даҳумин зани зебои ҷаҳон шинохта шудааст. токунун беш аз 5 алибом бароварда ба баландтарин ҷоиза сарфароз шудагист.